Аями рӯз иборатан дига Абдурозиқ қатъи мо неста. Ҳозир ман Инстаграмш дуромадам, моро блок каргаям. Абду, ту Тоҷикистон мера, чӣ хел акота нигоҳ мекунӣ, чӣ хел тоҷикоро нигоҳ мекунӣ? Мега, мара гуфтанд, ки мара дар Дубай хона мехарам, ман дига намерам Тоҷикистон. Эмоцион ку буд шидаги, фаҳмиди, шам хеле ранги гудак, яке гирят меояд, хеле гирям омад талх. Ман қатъи ту бояд ранги коригар гап мезадам, ман қатъи ту акаоздарӣ намекардам бояд. Ассалому алайкум, бародарои азиз. Нав видеои акай Берӯза дидам, намедонам чӣ бугум. Аллоҳи азиз худаш медонад, кия бузана. Я Плейстейшна намхемхе нишон додестам, ким чанд бор нишон додам. Плейстейшна ман қариб як ҳафта, 2 ҳафта дар хона гаштам, як бор дар хона надидам. Кани айпади ман, планшетам, кани ноутбук? Дар дасти иш, дар дасти уш. 1 миллион рубли барои бои ману ҳазбик нашидан дар дасти якай барон, 100% ман гарантӣ метам, дасти якай барон гирифт. Кани он пуло? 100 000 дига. Охирон бор Москва рафтем, 120 000 сомонӣ, ба тоҷикӣ 120 000 сомония дар картаи акай Шӯрат гурзонданд. Кани он пул? Кани дига дига пуло? Ҳамаш дар дасти шумо. Аллоҳи меҳрабон медонад, кия бузанад, кия вай кунад. Ман ҳамин қасол ҳеҷ нагуфтам, ман ягон бадӣ накардам. Аллоҳ медонад, кира бизанад. Ассалому алайкум. Гуфтам, бисёри баъд дар бораи барону Абдурозиқ ягон сухан кард, ягон сухан мекунем. Ҳардуш бачакҳои молодец, гарени пешравии калон кардам. Ака, ҳеҷ ка ҳеҷ кара звезда мегӯем ку када наметавонад, Аллоҳ худаш шӯҳрата метиҳад. Дар дасти Аллоҳай, ҳар яка сабаб мешавада. Не только барон, якум видеош вақте шаҳр омад, хатима буд, чанд кас, як галае больше мардуми тоҷик дастгирӣ кардан Абдурозиқҷона. Худо нигаҳбонаш боша. Ҳар чиш нагин, мошоллоҳ, сағира, ягона сағирая, ки байрақи Тоҷикистона дар тамоми қитъаҳо бардоштагиай. Дастгирӣ кунем. Хеле ай тарафи худ бонст, ки хеле пешпо додан набошада. Берӯзҷон, туда бо дальнейший, бо пешравиё айтани ҳам додар, ма туда раҳмат мегум. Бадбинӣ нашава, ма ту кор нашид, метонем бирем стройка кор кунем, майдастмон мея, иншоллоҳ. Не ки во солим нестам, худо орад, ҳамеша нигаҳбон боша. Ба қавли урусо, понятие прости. Сағира продюсер шид, я тай дигара биги тоте акура понимать карда, желудка ш майда, худаши қак, мозги ошам шояд майда буданист. Пешравӣ омада, Аллоҳ нигаҳбон. Лекин, бародаро, ман ба худо нафаҳмидум, ки мардум маро дӯст медошта. Ба худо, ман ҳамин чиза ку хов накардам, то ҳозира эҳсос кардам, ки қадар мардум маро дастгирӣ кесай. Ма бахту қасам, ман видеоро барои паст кардани шаъну шарафи ӯ накардам. Ман то что есть гуфтум, барое ки ман безор шудам рада ҳамаро фаҳмондан якта якта. Раҳмат барои сторисотон, раҳмат барои дастгириётон, раҳмат, ки дабармен ва ҳамавақт поддержка мекунед. Иншаалло, Худованд худаш бочувай. Зиндагӣ мо ба бӯи ягон кас нест. То ҳамин рӯз омадем, бо дальше мерем. Ҳаматон ҳазор омад.